ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частный кор кардиса бошад, ҳамира тоғрӣ мекунед, дигар патент дар кор намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17 000 рубл яксолааш. шумо метавонед тариқи ватсап документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, акай далерро муроҷиат кунед, дар ватсапашон нависед. апаҷону акаҷону ҳама каса хуш омадед. настренду хубанд, худованд меҳрубон нигаҳбонд бошад. боз имрӯза навор Насим бизнес, яъне ки арзонтиҷӣ гап мезанад. хонаҳои арзона. якумин хонаи фурӯши мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки Қурғонтепа, маҳаллаи Дӯстӣ, ана пушти вокзал, 2 сотиқ замин, 4 дар хона. хулоса хона, дӯстони азиз, деэтажа, хона ремонтҳои замонавӣ хуб кардагӣ. дар якум этаж 3 дар хона кардагӣ, дар дуюм этаж 1 дар 1 хона кардагӣ ҳастай. савдо мешавад, дӯстони азиз, нарша 250 000 сомон мегӯяд. ошхона, хулосат, ҳоҷатхона, кӯхони ҳама чӣ дорад барои мисол зиндагӣ кардан тайёрай. номери ватсапшон мондагият дар наздикияш магазинам ҳастад. 4 тарафи хона маҳкам. марҳамат кунед, бо диққат. нархаш 250 000 сомонӣ. боз иншоалло ки арзон мешавад. фақат аз номи канали мо арзон теҷа гап занед, ба хотире ки ин канали мо фақат хонаҳои арзона мо гап мезанем. маълумот дӯстони азиз, номери ватсап мондагӣ, занг бизанед, маълумот пур аниқтари хонаҳо аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, мисол шумо комментар менависед, мо комментари ҳар як шуморо мехонем ва ба назар мегирем. хонаҳое ки мисол дар комментар менависем, мо хеле хонаҳоро иншоалло ки ба навор гирифтаесем. хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Буни Ҳисорак. 4 дар хона ҳаст, 3 сотиқ замин. ҳозирияшта 2 хона временка, мисол ремонти миёнавӣ кардагиай, хай барои хотири даромада ҳозир зиндагӣ кардан метавонед. ана дӯстони азиз, мисол инҳои дуюм хонашай, документош 100% оби свети 24 соата ҳастай. 4 тарафи хона маҳкам. инҳои мисол ана ошхона, сеюм хона ҳозир ошхонаш кардагиай. агар кадоме ки мисол бигираша, бо иншоалло ки хеле ремонти хубша мекунад. инҳои 4-ум хонашай, мегири ремонти хубш мекунӣ. хонаҳои ана мисол сементана. маҳаллаи Буни Ҳисорак, яъне ки ана парки Пойтахт, тарафҳои Кӯлсовои Товус. нархша 370 та мега. боз савдои хуб ҳам мешавад, дӯстони азиз. дар наздикаш мактаб, магазин, масҷид ҳам ҳастай. боз иншоалло ки муомилаи хуб дорад. номери ватсапшон мондагият дар номерҳои 5151. номери ватсапшон, дӯстони азиз. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумот пур аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо ана хонаи фурӯшӣ ҳастай дар Федератсияи Россия, Смоленская област, город Вязьма. хонаи 162 дар хона, 12 сотиқ заминай, оби свети 24 соатаам ҳастай, дӯстони азиз. хулоса барои регистратсия кардан касоне ки ана гражданин кардан бошад, бо даромада мисол гражданиам кардан метавонед. 12 сотиқ замин, оби светам ҳастай, мисол барои зиндагӣ кардан тайёрай.
ана камера ки мисол дӯстони аз дар кор бошад ина марҳамат 12 сотиқ замин агар ки ин хона ки маъқул ки нашид бо хилат аз нол хонаи нав медозем 800 000 рубл нархаш. боз касоне ки агар аз номи канали мо арзон теҷа гап заранд иншоалло ки арзони хуб ҳам мешавад. бо диққат дӯстони ази хона тамошо кунед шояд ки маъқултон мешавад. барои хотире ки нархаш бениҳоят арзон аст 800 таш мега боз савдо мешавад. дастарошни фурӯхтан закон номери ватсапшон мондаги 926 281 41 81 занг мизанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. шербачо апаҷона ва акаҷона ва хоҳарҷона аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам 80% бе подписчик тамошо мекунем 20% фақат подписчико. мисол 20% ки подписчиком ҳастанд ҳамора шумо мисол ҳама рӯза аммо вақте ки пирси намо дар комментар пирсин ҳама рӯза мо навори нави хонаҳои фурӯша партофтезем. ҳамин подписчиаста ки агар мисол пага видеои нав ки набарояд ҳатман дар комментар мора ягон гапи қабеҳам бинависед. шербачо мо розием барои хотире ки мо ваъда кардагем ки дар канали арзон теҷа ҳар рӯз иншоалло ки хонаҳои арзона гап мезанем. дӯстони азиз хонаи навбатиямон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб маҳаллаи ҷаббор расулов кӯчаи акаи муродеш мегӯянд. 3 дар хона 4 сотиқ замин аст. дӯстони азиз хонааш коробкаи бания хулоса ҳоҷатхонааш тайёрай башни бассейн ва дора 3 хона бо духтагия верандаш қадди кухниш отдельный амаш калон бо варианта мисол дора ки дар деюм этажам бихезониша об свети постоянӣ ҳастай дарвоза дорад. точкаш ҷои беҳтаринай марҳамат кунед. нархаш 230 000 сомонӣ боз муомилаи хубам дорад. номери ватсапшон мондагии занг мизанед маълумоти пураниқтари хонаро дӯстони азиз аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз панҷумин хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи сино кӯчаи лучобуш мегӯянд хулоса ҳамун тарафҳо. 3 дар хонаҳай 6 сотиқ заминай барои зиндагӣ кана тайёрай 4 тарафи хона бо симинблок маҳкам кардага ва дарвозаи соз ҳам часпондагӣ ҳастай. нархи хонаро дӯстони азиз 270 000 сомон мегабахшиш 270 000 мега бо савдо мешавад. савдо дар ҳамин пеши хона. илтимос харидорҳои конкретни замина соҳиби қайд кардагай 918 42 21 94 номерои соҳибшон занг бизанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. ва дӯстони азиз касоне ки аз шаҳри бохтар хона гуфтагӣ буд марҳамат бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне ки қурғонтепа ноҳияи кушониён кӯчаи байнал 6 дар хона ремонти замонавӣ хулоса 7 сотиқ замин. нархи хона 400 000 сомон мега. дар наздикии хона мактаб садиқ духтурхонарам ҳастай поликлиника ҳастай хулоса оби свети 24 соата ҳастай ҳаммом ошхона ҳам дорад. 4 тарафи хона маҳкам 6 дар хонао мисол калони хушбанд. дӯстони азиз нархаш 400 таш мега бо савдои хуба мешавад. номери ватсапшон мондагия марҳамат кунед занг бизанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири шумо пешаи мост. агар чизе ки доред дӯстони азиз барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан мошиндор ё ин ки хона замин трактор номерҳои мо дар рӯи экран марҳамат кунед. дар ватсап сурат ва маълумоти хона равон кунед. мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. ҳафтумин хонаи фурӯши мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ кӯчаи ваҳдат 3 дар хона ремонти замонавӣ 6 сотиқ замин. нархи хонара 500 000 сомон мега. калидори дарозам дорад. ошхона бания ҳоҷатхона тандурхона дорад. дӯстони азиз хулоса оби свети постоянӣ ҳаста ремонти нав кардагӣ калидори дарозам дорад. хонаҳо 6 метра ҳастанд. марҳамат касоне ки аз шаҳри мисол аз ноҳияи рӯдакӣ хона гуфтагӣ бинанд занг мизанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири шумо пешаи мо дӯстони азиз аз ҳаматон хоҳиш лайк подписия ва дар комментария арзон таҷриба пеш менависед. раҳмати калон барои дастгиритон. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.